дӯстон, ором шавед ва шукр кунед ки шумо дар дунёи хелу замони муосир зиндагӣ доред ва имрӯзҳо дар ин замони муосир ҳар як ихтироъҳое кашф шуда истодааст ки инсониятро ба ҳайрат мемонад. имрӯз мо суҳбат мекунем дар бораи либосҳои хелу аҷоиб ва ҳайратовар ки нуқтаи назари шуморо ба зиндагии оянда васеътар хоҳад кард. салому алайкум, марҳабо ба шабакаи дунёи илму ҳунар. рафтем. Military Battlefield Shoes аз номашон вобастагӣ медиҳад ки ин намуди пояфзолҳо барои кормандони оташфишонӣ, кормандони ҳарбӣ ва шахсоне ки дар фабрикаву заводҳо кор мекунанд истеҳсол карда мешавад. Ин пояфзолҳо бо технологияи баланддараҷа истеҳсол карда шуда сифати худро то як умри инсонӣ нигоҳ медоранд. Истеҳсолкунандагони чунин пояфзолҳо ширкати Benesi мебошад ки онҳо мегӯянд ки ба сифати чунин пояфзолҳо на вазбинӣ, на дараҷаи баланди гармӣ ва на тезии мех таъсир мекунад. нархи чунин пояфзолҳо $140 амрикоиро дар бар мегирад. рости барои подабониву баландгоҳои Тоҷикистон хеле хубанд. як бор мехарид, дига тамоми умр авлоду хеш табоҳ пушида мегарданд. Noi Cry Gloves дахл дорад ба ошпазон, шахсоне ки бисёртар кору фаъолияти худро дар ошхона ё ин ки дигар намуди коре ки бо тезӣ алоқамандӣ дорад маҳз барои чунин шахсон мебошад. бисёр сабабҳо ҳастанд ки ҳангоми реза кардани гӯшт, сабзӣ бисёриҳо бехабар ангуштони дастони худро мебуранд ки ин вазъиятро хело душвор мекунад. аз дастрас кардани дастпӯшакҳои Noi Cry аз ин ҳолатҳо тамоман фаромӯш мекунед. аз дастрас ва истифодабарии чунин дастпӯшакҳо ба дастони шумо ҳеҷ чиз хатар расонида наметавонад. нархи чунин дастпӯшакҳо $35 амрикоиро дар бар мегирад. Milovit Hate Jacket барои инсоният ҳамавақт ҳангоми кор дар хунукӣ пеш аз ҳама таъмин будан аз либоси гарм муҳимтар аст. ҳатто ҳастанд ҳолатҳое ки ҳар чӣ қадар либоси бисёр пӯшӣ, лекин ҳеҷ гарм шуда наметавонӣ. бинобар ин ширкати Milovit Hate махсусан чунин ҳолатро ба назар гирифта барои инсоният курткаи электронӣ ташкил кардааст. бале дӯстон, курткаи электронӣ ки ин курткаи электронӣ дар худ махсусан лампаҳои гармдиҳанда дорад ва аз ҳама асос шумо метавонед гармиро бо рафти худ танзим кунед. заряди батареи ин курткаи электронӣ то 8 соат хизмат мекунад. ғайр аз ин курткаи электронӣ мисли курткаҳои оддӣ шуста мешавад ва истеҳсолкунандагони чунин курткаи электронӣ мегӯянд ки сифати ин маҳсулоти онҳо 10 дараҷа хубтар ва дарозтар хизматкунанда аст нисбати он курткаҳое ки мо ҳар сол мехарем. дар назар дорад курткаҳои оддие ки масалан нархашон 5000 рублей, 10000 рублей ҳастанд. нархи чунин курткаи электронии гармдиҳанда $180 амрикоиро дар бар мегирад. Partfemen Short 2.0 мутахассисони ширкати Voodoo Clothing ки ба чунин ташкилотҳо машғул ҳастанд ба онҳо ҳидоят шуд ки куртаи баландсифати технологӣ ташкил намоянд ки ба ҳар як инсонияти рӯи олам он маъқул шавад. хусусият ва махсусияти ин куртаи технологӣ дар он аст ки материали он ҳеҷ чизи ғаҷдиро ба худ қабул намекунад. ҳастанд ҳолатҳое ки ҳангоми қаҳванӯшӣ қаҳваи дасти шумо ба куртаи шумо мерезад. аз доштани чунин куртаи технологии Partfemen Short шумо ҳамавақт бепарво ҳастед. нархи чунин куртаи технологӣ $115 амрикоиро дар бар мегирад. дӯстон, инҳо буданд якчанд намуди либосҳое ки шояд дар оянда зиндагии ҳар яки мову шуморо осонтар мекунанд. шумо чӣ фикрро доред дар бораи ин намуди либосҳо? албатта фикрҳои худро дар зери видео нависед ва ҳатман ба шабакаи мо обуна шавед, моро дастгирӣ кунед. дар ин ҷо бошад ман бо шумо хайру хуш намекунам, фақат мегӯям то дидор.